салому алайкум ба ҳама мизоҷони муҳтарам. Инак шумо мехоҳед зиёдтар маблағ кор кунед ё ин ки як даромади зиёдӣ пайдо кунед. Шумо бисёр подписчик дар Instagram, Facebook доред, ё ин ки шумо метавонед дар гурӯҳҳои ягон Facebook кор кунед. Метавонед мисол дар гурӯҳҳои барахолкатичӣ, корватичӣ ва дигар эълон монед. Инаш фарқ дорад. Метавонед дар дил ҳоқ ҷо эълонро монед. Биёед фаҳмем чӣ хел пул кор карда мешавад дар ин система. Инак сараввал сайти Анортаҷи Худаш. сайти Анортаҷи Худаш чӣ аст? Мо фурӯшкати машғул мешавем ва аксари борҳоро мефурӯшем. Кондитсионер мисол, хӯрока, техника, смартфонҳои хуб, телефонҳо ба нархи арзон, рассрочка доранд ҳамашон. Ин гуна мисол жакетҳову барои корсетҳо дигар чӣ. Электроника, наушнику, дилҳо чизе ки хоҳед шумо да. Барои канцелярский товарам бисёр чӣ аст. Дрел, префаратор, запчаст, инами ба ҳар чиз да, скутеру, китобҳои ҳар гуна, косметика, ноутбукҳо, техникаи маишӣ, бытовая техника, ягон чизои спортивный инвентарь, барои бозиҳои спортивный. Ин хелгирам ҳама чӣ аст. Чизе ки хоҳед ҳаст инҷа. Биёед давом кунем ки чӣ хел кор карда мешавад. Сараввал бояд шумо регистратсия кунед. Ман уже регистратсия ки кардагӣ ҳастам. Ман танҳо рақамони телефонро мезанам ва паролро мезанам. Хоб, ва вайти мекунам. Хоб, биёед паролро мегӯям дуруст. Мумкин касе иваз кардагӣ бошам ман. Биёед аккаунтам кати як бор даром. Медурам ба аккаунти худам. Ин мин номери телефони ман аст. Ин панели ман аст. Ҳамин чиза панели ман аст. Дар мои даход, ҳамаи даходи шумо мешавад. Дар перехода ҳама переходҳои шумо нишон медиҳанд. График кадом рӯз чанд хел кор кардед, кадом товарҳои шумо хубтар кор мекунад. Барои як переходи шумо 20 дирҳам медиҳад. Ҳозир мо нишон медиҳем ки чӣ хел переход кардан лозим аст. Мисоли гап, мегирем ягон товаре ки маъқул мешавад. Мисол ман мехоҳам ин стимулятора барои миёну пресс. Ҳамин чизера хоб реклама кунам. Ман копия мекунам. Ссилкаша мегирам. Агар хоҳам просто шаблонашро мегирам. Копия шаблонашро мекунам. Ба ягон кас ба равон мекунам. Чи да телеграм бошад, дар ҷое ки бошад, унаш ихтиёри худатон аст пурра. Хоб, мисол ба ягон кас ҳозир равон мекунам. Ва баъди равон кардани ма ҳамин гуна пайдо мешавад дар вай одам. Сураташу, ссилкаш. Ҳамин агар ссилкаи моро ҷиқи тамон додам, шумо ба 20 дирҳам мебиёд уже. Аллакай дар кабинети шумо ки дар ин инҷа аст. Переход ба 20 дирҳам ҳисоб мехӯрад. Мисол группае ки 100 000 подписчик дорад ёки 200 000 подписчик дорад, мумкин 1000 одам дарояд ва 20 дирҳами 1000 одам дарояд, уже таги 200 сомон ба шумо мебиёд фоида аз як бор. Дальше, агар одам ба ҳамун бор гузашт ва бор маъқул шид, шумо ҷамъ аз ҳама 1.2% дигар ба замми он мегиред. Аз сари харид мисол як бор нархаш меса 4000 сомон, шумо мегиред аз он бор уже 40 бо 50 сомон пул мегиред аз ҳамон бор да. 48 сомон, 48-50 сомон мегиред аз як фурӯхтани мисол чизи 4000 сомона. Хоб, график ҳаминҷа мешон медиҳад чанд харид шудагӣ, умуман чанд харид шудагӣ аст. Ин фоидаи шумо аст. Дальше, регистратсия. Регистратсия вақте ки шумо худтон якум бор регистратсия кардед, ҳамин полеи Анор JSPC Анортаҷи нависондагӣ аст, холӣ мешавад ва метавонед ссилкаи худтон созед. Ссилкаи ман у админ аст. Вақте ман копировать намеҷихӯм, он ссилка копировать мешавад.
ва копировать барвард ма метавонам ба ягон кас мисли оддӣ равон кунам. Ин гуна равон кунам. Агар одам ба ссилкаи ман даромад ва регистратсия кард, ба ман як сомони дигар ҳамин ҷоба плюс мешавад. Дан боло ба ҷои 2 3 мешавад. Инҷам график нишон медиҳад умуман чандта ғайр аз ҳама чизе ҳама хубтарин аст. Инҷа поён ба аккаунтҳоро нишон медиҳад, ки ин 10% кор кардаи ҳамин одамон аст. Мисоли гап ин Life City кор кардааст 196 сомону 70 дирам, ма ба омад 19 сомону 67 дирам. Поёнгиаш кор кард 444 сомону 90 дирам, ма да омад 4 сомону 49 дирам. Яъне ки шумо 1000 кас ба ссилкаи худ регистрация кардан ва онҳо кор кардан, ба шумо ҳамон 1000 кас 10%шон меояд пули коршон. Хоб, ҳамаи доходи шумо дар ин миҷа мешавад. Дар ҳамин вкладкаи доход. Дар инҷа умуман всего заработана чанд сум кор кардед, чанд сум ози пардохтро интизор аст, чанд сум пардохт шуд ва чанд дар шотитон пул ҳаст ҳозир. Поён ба аз тақсим шудагӣ чанд сум аз регистрация, чанд сум аз харидо, чанд сум аз переходо, чанд сум аз рефералотон. Поён ба бо аз баровардани пул. Бед ман пулро мебарорам. 50 50 27 03 03 каме хато кардам чӣ? Каме хато карда бошам. 50 27 03 03 04 08 19 3 сомон мебарорам. Хоб, мо ба мегӯяд ки интизор шавед ва ба дар поён месан ки рӯзи шанбе маблағи шумо мегузарад. Ҳар ҳафта рӯзи шанбе маблағ то 6 мегузарад, лекин мумкин дер шудан то 10-11 бегонира, чунки одамон бисёр кор мекунанд ва як хел вақт мушкил мешавад ба ҳама маблағ гузарондан ва то 10-11 шабро дер мекашад ҳамин процесс. Дальше меравем, бақӣ мегардем. Поёнда мегӯяд ки 26 сомон интизор аст барои пардохт. Метавонед дар корти миллӣ ё ки дар рақами телефон маблағро бироред, чӣ хеле ки ба шумо маъқул бошад, удобне, яъне ки осонтар бошад. хоб, заявкаро бояд шумо як рӯз пешакӣ монед ҳама вақт. Рӯзи шанбе агар монед, ҳамон рӯз намегузарад, ҳафтаи дигар мегузарад. Агар як рӯз пеш аз шанбе мондеду рӯзи шанбе мегузарад ҳамон вақт, яъне ки бояд пешакӣ монед. хоб, чизи асосиро фаҳмидем. Профил. Дар боло метавонед паролтон алиш кунеду дар бораи худ маълумот ворид кунед. Регистрация чӣ хел кор мекунад ва чӣ қоида дорад? Мисоли гап, барои регистрация замиава бояд одамон аз Тоҷикистон бошанд, бояд VPN истифода бурда бошанд, яъне ки VPN агар истифода баранд кор намекунад да. хоб, боз чӣ? аз як сети Wi-Fi набошад, ягон барномаҳои боту хали машиникирам истифода бурда нашавад, ягон чӣ барномаи мо ҳамаш автоматикӣ муайян мекунад. Барои ҳамин барои чӣ хеле гуфтем, барои ҳар регистрация 05 сомонӣ метиҳем ва барои рефералу 10% мегиред мисоли гап. хоб, ба дальше мерем. Тарзи коркунӣ. оддӣ карда чизи лозимамонро интихоб мекунем ва реклама кардан мегиред. Мисоли гап, шумо агар соҳиби ягон канали калон дошта бошед, суб гирем агар, шумо метавонед любой чизе ҳаминҷа интихоб кунед. Мисоли гап, ягон техника для дома дароем агар ягон чиз бошад. Ина пылесос, утюг, стиральная машина. Ина пылесос 950 сомон. Агар аудитория шумо интересна, чизе ки ба аммо аудитория шумо интересна бошад, копия мекунед ссилкаро. Тамом. Дар таги видеотон мемонед дар YouTube ва мегӯед ки ҳамин чизеро харид, мисоли гап. Ва одамон агар харидан ҳамин чизеро, мисол шумо 10,000 просмотр доред, 1000 каси ҳамон диромад, и так шумо уже 200 сомон мегиред. Бо ҳам агар 10 каси он харид, шумо уже бо 10 каси он харид 95 сомон 100 сомони дигар фоида мегиред аз ҳамон чизе. Яъне ки умуман 300 сомон фоида мегиред барои як реклама кардагӣ дар каналатон. Ва чӣ қадар канали шумо калонтар бошад, ҳамин қадар фоидаи шуморо бисёр мешавад. Инстаграм катира ҳамин хеле пост мекунед ҳамин чизеро, ссилкаро мемонед, свайп карда, мисоли ки дар сторис мемонед, свайп мекунад одамон. ҳамин хел тариқ фурӯш мешавад ҳамин чизе, ҳам шумо фоидаи калон мебинед. Як бор санҷед кор кунед, чизе нофаҳмо бошад дар ҳамаи соцсетиҳои мо нависед, Инстаграм, Фейсбук, ёки мессенҷерҳо Вайбер, Телеграм, WhatsApp ва дигару дигар. Ва
любой савол нофаҳмо гишид, ҳамвақт мо дар хизмати шумо ҳастем, ҳамвақт ҷавоб медиҳем дар ҳамаи гапҳо саволҳои шумо. хоб ба фикрам дигар савол бояд ҳечи баррасӣ накунем, ҳама чиро баррасӣ кардем уже. ягон чи лозим шавад нависед, ҳатман ҷавоб медиҳем. Ташаккури зиёд.